дар бораи Бобоҷон 88 якум бор видео мекунем ки корои плюсоша нақл мекунем. Ака барои минусош далел дар корай, аммо ма имрӯза видео дар бораи плюсош гап мезанам. Дар бораи видеое ки як рӯз пеш ду рӯз пеш партидагия дар бораи ҳаҷи я умра. Муҳтарам Бобоҷон 88 кори беҳтарин кардӣ, аҳсан. Намедонам ки кадом корои трама таъриф кунам, аммо ами видео бисёр маъқул шид. Мардума ба хонаи худо фарёд кардастӣ ё ки роҳишон мекунӣ. Чӣ гуфтаниям? Одамое ки туда менависанд ки чӣ ба қимат, чӣ ба айо арзон, ана кори дуруст кардӣ ки фаҳмондӣ ки факти далелиш қатӣ зданиёе ки соат доранд ва ё гостинисаҳои қиматай ир гуфтӣ ки ин рейсҳои мо ҳамин гостинисаро аллакай бронирован кардагиянд, масалан ин сумда фақат ҳаминҷа роҳӣ мекунед. Ана кара дига аз шумо арзон мешава, на ки дар ӯ гостинисаҳо хона мериед. Ана ин кори дурустае ки мардум дига гап набиёвад тада гап зана. Барои ҳамо ана ин корот бисёр хуб шид ки мардума фаҳмонди пешакӣ. Агар киёзи намефаҳмондӣ, ҳама менавист ки ту масалан уно $1600 $1800 роҳӣ карданд, ай ту $2200 мондагӣ пула бо гирифтӣ, пули масҷид воре мегӯянд ку ҷамъ кардӣ, бо гирифтӣ барои худат кор кардӣ, дар бизнеси худат мондӣ. Анами хуб шид ки ами видеоро кардӣ. Барои мо мухлисоне ки тамошо мекунед моро ё ки дар бораи Бобоҷон 88 ягон чӣ гапи қабеҳ менависен, аз ҳаматон хоҳиш бидроед дар каналаш аввал тамошо кунед. Худаш ҳамуҷада гуфтагие ки ин рейси мо дар ҳамун гостинисаҳое ки соат дорад қиматай дар ҳамун туғри кардагия барои мо $2200. Ана рейсҳои дигааш арзон меша, ранги дига компаниёе ки 1600 1800 намедонам чанди гуфт, 1800 гуфт фикрам 1800. Хай ира мухлисон шумо худтон нависонед ки дига компаниё 1600 1800. Ина икарат гуфт ку худаш ки икарат бронирован намекуна ҳамун гостинисаҳоро, масалан мушояд ҷойшон дига боша барои хуб рафтан. Икарат шумода арзон мешавад. Барои мо Бобоҷон Ғафуров мегум. Бобоҷон 88 аҳсан, маладес, қанд табзан. Аним хеле видео ку масалан гапои қабеҳу гапое ки сахт мераса камтар мешава ва таърифҳо бисёр шава. Илоем ки таърифҳо бисёр шава, гапои қабеҳ кам шава ва ё умуман вабше нашава. Бародаро гапи қабеҳ нанависен, битонен таърифш кунен. Ина имрӯз мардак ислоҳ шида рафтестай, қанша бизана. Ана ки темаи Бобоҷон Ғафуров, бо Бобоҷон Ғафуров гуфтам, темаи Бобоҷон 88 яъни ма мекунем. Короче, лайк, подписаться обязательно, аҳсан. Темаи худмона мерем. Бародаро, кадоми да каналои YouTube дар корай? Яъне нем хе каналое ки тамошо мекунем ку инами чизе ки шумо тамошо доред. Масалан канали ма, канали Бобоҷон. Ҳамин хел канал кадоми да дар кор шава? Ина рақамҳои рӯи экран да занг бизанед, суҳбат мекунем, каналҳоро мегирем, метумтун, бигирен хе каналҳоро сара яқа кунем боре. Куҷое мерен синимат мекунем, партоен, каналҳои мо ягон хел жалб надора ва принимат мекунем видеои шуморо, мепартои ҳунарта нишон метӣ ва чақ мекунӣ қатъи мухлисот. Инам хеле ҳатта дафтар, калкулятор чизҳо мегирӣ, ранги ма ина. Красовкиро бин, ина. Бовар накунед ина. Ина ми рӯз дароз ма менависам, ина дестед? Ина. Рӯз дароз ма менависам, ҳисоб китоб мекунам, инамҷа мешинам. Барои мо бигирен канала, ҳунарихтона нишон битен, инам хеле метонен точка бигирен, красовки бигирен, любой чи бигирен, савдо кунен ва ҳамаи чизотона ба интернет ба воситаи YouTube, интернет магазин, любой хел мешава када. Адресотона битен. Просто иҷа точкаи ман нестай, ма просто продавец кор мекунам. Барои мо ма ҳеҷ кара иҷа фарёд намекунам. И точки ман нестай, ма фақат продавец кор мекунам. Ман ки шуморо мегӯям ки шумо метонед ки ҳамин кора худтон бикунед. Ман аз чӣ сабаб намекунам ин корро? Ман якумаш масалан ҳамун документи падарнавата надорам ки давом бигзара. Шумо да тавсия медиҳам ки ин корро осоне бикунанд ки гражданин бошанд. Агар ки гражданинам ки набошен, обязательно регистрация, патент, ҳама чизотона дошта бошен, баъд бикунед ин корро. Шахсоне ки ранги ма ҳеҷ надошта бошен, накунед. Барое ки вақте ки ҳеҷ надошта бошед, ҷалаян мемра. Ту ҳар вақт ҳаросати, ҳар вақт ҳар минут
хайхтон медонем моҷиро. Ҳар минут метавонӣ ки ҳоз мебардоранд маинҷа, барои ки ягон документ надорам. Вақте ки ҳамаша ки дошта бошед, нихе дили пурт гурди пеш, нихе кондис нахад мери, любой хел гапот мегзара любой ҷуда. Барои мо агар ки шумо да канал дар кор боша, канал монетизатсия, бемонетизатсия, пин-код, AdSense, налог, чизе дар кор, заявка роҳӣ кардан, соати YouTube, ҳама услугҳоро дорем. Ина ме рақамҳои рӯи экран ки занг задем, ма шумо да пешниҳод мекунам чӣ хеле каналҳоро бигирен барои дастомонаи YouTube пешравӣ кардан. ҳунарта метавонӣ партоӣ. Шахсоне ки контент надорен ку, яъне намедонед чӣ идея партоен, дар сар фикртон фикрен я манзараи хушрӯ, я нархи гов бозор, мошин бозор, хона, продуктара, ҳунари хита, корта, фаъолият чӣ коре меки айдаст намеои ҳаморо видео када парто, ҳами фақат сабр кардан кор. Мепартои каналт осуста активни кишид, баъд дига натарс, дига любой видеоро парто, просмотр мегира ва пешравӣ мекунӣ дар сомонаи YouTube. Бекор намемонӣ. YouTube я чизае ки камтар васеъ шава ку, васеъ шава. Ту дига бекор намемонӣ. Ту занг мезананд, задани метан хичон, сумта метан, заданит метан. Фақат заданиёе ки масалан айдаст биёя, айдаст наёя, ҳеҷ вақт наг розӣ наша. Наметонам ака, намедонам, надидам. Мада ҳам қа задани метан, як хел шаки наметонам, мегум ака наметонам. Барои ки чӣ ба умед мекунӣ? Ҳо мегиву, ба умед мекунӣ, наметонӣ, баъд русиёд меган, фревгард меган, мошенник меган. Барои мо пеш аз закаса гирифтан аввал фикр ки метонӣ ё наметонӣ. Вақте ки натонӣ, ҷошта бугӯ ака наметонам. Вақте ки метонӣ, бугӯ метонам. Ина мара занг мезанам, мегам биё мора сиёнка ку мега. Ман мегум ака ман наметонам матра сиёнка када. Мара занг мезанам, меган ки дар бораи нами видео ку. Ман мегум ака ман наметонам видео када. Барои ки наметонам. Як каса меган видео ку надониш чӣ хел мекунӣ видео. Як каса меган сиёнка ку да Китай ай ма иҷа Китай намезанам брам ку растаяниш. Барои ман наметонам, намедонам. Вақте ки канал дорум, мегум ки ҳо дорум ака канал. Мехари, ҳо дорум канал, пожалуйста. Монетизация равон мекунӣ, метонам, пожалуйста, метонам, ҳо мекунам, роҳӣ мекунам. Канали майдак дорӣ, дорум. Канали калон дорӣ, дорум. Звониш ҷошта кун мекунам, гапам наёва гавзана. Каналро гуфт ра, шарқас пула дод, шарқас логин парола додум, каналша васанаид кардам, зашиташ задам ки каналша надзана айдасташ. Оформит кардам додамш, хуб гард, мара намеган ягон хел мошенник, ягон чӣ намеган. Ое ки камтар менависем дар комментариё, шумо аввал бурен чиз кунед. Ягон бор, ягон ҷода кор кунед, як ҳунарро ёд бигиред, ба биён як каси дигарро гап занед. Так что бародаро, ами як чизе ки ваъда наметонӣ ваъда накӣ, тамом. Тира на дурӯғу меро, на шумо мебинанд, ягон чӣ гуфтад наметонанд. Из одамое ки дар комментария менависед, бародаро, шумо айё вообще натарсед. То, что менависанд, инҳоро аҳамият натеҳед. Ин одам бекор бисёр ай, инам ҷои шиштагиш да хелдаги ай, на ки ранги дига одамо пас назанед ҳеҷ вақт. Як хелш мега ку, дар дури сторока ғолидаги ай, дар дури вагонка хоҳ нагени хеле бародаро. Тоҷики мо анами хеланд. Дар дивано саро баланд падушко хелдагиан, шиштагиан, анами хел нависондесиян. Хуш ба ҳолшон. Зато каналои мо дар лайк, просмотр, дастгирӣ ҳисоб мехӯрад. боқи худованд ҳаматон нигоҳбон боша, гапа дароз намекунем. Ина рақамҳои рӯи экран занг бизанед, любой савол битен ҷавоб метем. То видеои оянда.